Салом, тамошобино! Ина бо ман Рухшона қати шумо ҳастам ва Фаберлик ва ана ин символи соли навӣ. Ҳозир мо мебиёем ба кадом саҳифааш, ҳозир ман мегӯм. Ирӯз мо дар саҳифаи интересныйш омадем. Ана иҷода оина бидай, оинаи дутарафа, зеркало настольное, дутарафа оина бидай. Як тарафаш одама нормально нишон медода, як тарафи дигараш калонду карат калон нишон медода. Бихарем тари оина. Баъд иҷода пилка бидай, пилкаи хушрӯ бидай, метавонӣ харе. Баъд иҷода ини хеле вай бидай, крем мекунӣ, мешаки ку, губка бидай, нирам зура, харе. Баъд интари щёткачаҳои вай барои тенкунӣ. Баъд қалам тезкунак бидай Фаберлик. Баъд қошчинаки Фаберлик ман тари харида будам, ая дугонаи ман иҷа зур буд. Баъд иҷа нами палочкаҳош, ба тоҷикӣ бигем, гӯшковакҳои Фаберлик, нам хеле чизо. Баъд иҷода ин хеле щёткаҳо будай, щёткаҳои, кисточкаҳои хушрӯ хушрӯ. Чӣ намуде хоҳе, марҳамат, метавонем харидорӣ кунӣ Фаберлик. Иҷо фақат теноя, тенои зур зур. Ира биёхи, ин цветҳоро шумо бинед, вообще цветҳода гап нест, вообще цветҳои хушрӯ хушрӯ, тенои фасонай, бо губношкоҳҳои нест дар ҷаҳонай, цветҳошонда гап неста. Ина ё тено, ҳар намуд тен метавонӣ харе. Иҷода мо чӣ дорем? Кожа скажет олала, кожа олала мегуфтай. И чӣ боша ки кожа ани хеле ёб дай, скрабам хеле ягодный, бӯи хушрӯ мекардай, бӯи малина, анам хеле наборои хушрӯ будай. Собун дошта, инаҳа собуни жидкая мыло доштай, даҷа скраб доштай, гель барои обозӣ доштай, балзам барои лав доштай, хай, як гала кремо доштаю, як гала чизои зур зур доштай, бӯи хушрӯ мекардай. Ирам метавонӣ харидорӣ кунӣ бар ягон каса бахтона. Бо ҳамтари хеле чизо, ҳам хеле набор бо ина хеле вкусаш будай, вкуси пирожный. Баъд бо на хеле будай, ина бьюти кафе будай, ишам хушрӯай, наборои хушрӯам, хеле жидкая мыло ва ҳамтари чизош қати, ҳама чизош қати. Ана ирам зура, ина ананасиш зура, ман ананасша нағз мебинам. Жидкая мылошам зура, инаитари ваёшам, гелои душам, гелои для душам бисёр зурам. Короче, мекунӣ, бӯи хушрӯ мекунӣ. Бача, бӯи крем суфлешам биромадай, мана нахардам ягон бор. Ба иҷода чия? Иҷода бо ҳами крем барои тана, жидкая мыло ва гель для душа, хеле худа бароҳат ҳис мекунӣ. Харе, тамошобино, харе, пушаймон намеше. Ин иҷодам бо и барои вай будай, арӯсако будай. Короче, и саҳифа барои арӯсако будай. Намтари и саҳифарам барои арӯсако будай. Ана, тамошобино, и саҳифашам барои арӯсако будай, и каталог полный барои арӯсако будай. Ана иҷода бо зубной щёткаҳои зебо ва зубной пастаҳое, ки бӯи хушрӯ мекунанд, мешӯӣ, даҳанат бароҳат мешавад, метавонед ки харе. Ина хеле маззаҳои бамаза бамаза, зубной пастаҳои аҷоибот барои ҳама чӣ. Ба иҷа полный краскаҳо будай, любой намуд краска. Ира шумо бинед, вообще и қадар вай бисёр, выбори бисёр. Фақат дар Фаберлик меёвед шумо и қадар выбор, рангҳои бисёра. Бо инаҳа, инаҳа, инамиё ҳамаш краскаян, метавонӣ харе. Ина краскаҳои зур зур, японский, краскаҳои японский аҷоибот. Инаҳа краскаҳои бо фирминиёи фирминиёш, ина цветҳои краскаҳо, чанд намуде хоҳе, бо ин хеле. қатибдай шуд косачаш қати. Короче, на пучоқуш метавонед харе. Тамом, хайр, рӯзашта тамом. Да ҳамин краскаҳо хотима меёбад рекламаи Фаберликмон. И краскаҳо тамомшавӣ надоранд. Ина шампунои лечебныйошон будай дар иҷава. Дар иҷаш боша, чӣ боша? Иам барои сар, короче, шампуно, пудро барои сар. Хай, иҷаша пагаҳ мегзарем, тамошобино. Нағз моне. Тамошобино, саломи хидмата шумо мерасонам. Ана ирӯз мо инами чиз қати бояд самбуса кунем, тӯй равем. Не ки ози саҳарай, соат медонед чанда? Соат 8-ай. Мо хоб дина ба ҳазур чақчақ исус кардем, хобем. Тӯйдор омада, аму арӯс қати холаш омада, пашона тарелкате мега. Вой, мегум, уже рӯз шуд. Мега, ай, мегум, ма бояд самбуса пазм барои тӯй, аки дастархонам дабарам. Мега ки пашона ҳеч дар кунеса тарелкот баса. Ай, не, гуфтум, оз мепазм. Абети бидай тӯйшон. То абета ҷушак мебарам. Хоб олуда. Тобае хобда мондаме. На корзи шурӯъ мекунем ба пухтани самбуса. Мегирем орд, мегирем як дона тухми қозмона, дрожжа, намак ва анами қаҳак руған. Иҷада ним пиёла руған айда хамир мекунем. Тез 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 мепазем, ташкилӣ мерем. Шобино, ина хамири мо 5 тайм тари зиволаи мулоима ки фасон шуд. Аки мо ира як тараф гузошта, пиёза пӯст мекунем ва гӯштмона майда мекунем. Ина тамошобином, дар кӯчаи мо тӯяй. Ина. Ина. Бинем, дар кадом тараф тӯяй. Иҷода тӯй нест. Ана тамошобином. Инами хона дистен, ина. Анами хона савзай ку дистен. Анами хонада я тӯй ҳастай, тӯй мошина поён бин. Даҳ мегир поён бин, хушрӯи мошинашон. Аз ҳама чира мебине. Ина. Ҳама мошинои бой бобоҳояй, бой бобои охи, ин хона ҳаста ҷои бой бобоҳояй. Ина, не хона, ина. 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 Бой. Ина. Ина, ҳама мошина. Ин дар пеш хонаи моам буда, инҷа номои мошин. Ин мошин номош. Ин мошин. Инҷа хай хонаи мо хай. Инҷа хонаи мо, хонаи мо инҷа сар мешава, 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 мешава. То намусра хайр магазинмон тамом хай. Ин хай. Тамошобино. Ано қадар мошина. Тамошобино, самбусои манам хетиёр шуд. Ман духовка гирифтамшон. Ҳозир бо як листи дига духовка мондум. Бо ина як листи дига бояд бипаза, бо як листи дига бипаза, бо як листи дига бояд бипаза. Бо ина қай дига фарш ҳаста, давайш мераса, зиёдтӣ мекуна. Хай, вай тухмонай, вай сиёҳдонамонай. Мо тез тез бояд бикунем, ки мо хиёлмон абетияй ташкилӣ ки туй ки омадам, гуфтан 11. Ама гуфтам, ман якда мерам. Пешин ман мехонам, ба ба ҳазур мерам самбусома пухта. Ана михе тамошобино, не ки самбусоро мо намечашем, барои ки мо дар хонаи оё мерем ташкилӣ мехӯрем ку. Тамошобино, ман мегӯм, инами подносда чиндан гирм ваюра. Самбусома инами подносакда чиндан гирм. Ози я якум лист сар мекунем. Чиндан якам чанқа мешава. Тамошобино, як листм инами қашид, хай як донаша гудакимда додум. Гуфтум, бихӯра. Вай кардм, як донаша як гудаким омад хӯрд. Хушрӯ мешида як листаш. Ана бо як листи дига. Ҳамахе мо 4 лист дорем. 4 та лист меша, нормально мешава. Мебарем, ҷӯшоҷӯш мехӯрам, бо нағз мешава. Ва иҷода боша фаршом зиёдтӣ кард. Хай бо ягон хамирчаи тайёр қатӣ бо ягон чи худ монда мекунем, мехӯрем. Иҷа тамошобино аки чизои ман пухтестаяму самбусаҳо пухтестиям. Нав як литша пухтум, як литшоз қарибай. Гуфтам хай камтар тиёр шавам, қиртама пӯшидим, инам қиртамаму қиртам. Қиртама пӯшидим, чӣ кардам? Мегум аки ина дикзона кунам, и духира шапам. Як чи гуфтанӣ будам, ина духи худам и қақш монда буд, ай бозор 10 сум да харида будам, буш хушрӯ буд. Ҳарчи ки духиё бо омадан оли чанд қам мешапам. Инами чизоро оз мо мекунем, якм крема мекунем, баъд пудрара мекунем, бунаира мекунем, ҳарчи ҳаста дар иҷода. Гумношкаи худмам Фаберлик буд, бечора ба умраш арча намонда буд, инаҳа тамом шуда, ина бо гумношка рой кардаги савоби сарма гирифтӣ. Вай тени тена мекунем, мерем ям Фаберлика. Хайнам тари тамошобинои крем зур буда, беҳтарин крем буда. Иро авази косметикаро мекунем, баъд ягонта аз ин ҷавоҳиротҳои на шкатулкам, шкатулкама акамай тирма тайёр карда рой карда буд ба номи худам. Ай шкатулкачам ягонта ягон чалачая, ягон чира мекунем. Хайнинда чалара бикунем. Хай абручанира наменем, ҳама медонад ки мо шудорем. Шартай абручара бай наира. Наи дастмоначара. Нав. Ой. Наи худое гӯшворои очама. Гӯшворума очам додагиай ма. Бо чалаша куҷое мондум? Я ҳаёт ма ҳама ҷода мефурум. Дар куҷоя чалаам буд? Наючам. Инаи дастмоначара мекунем, инами нежненькира. Инами нежненькира, вале ира қарз гирифтагим, пулша додагӣ нестам. Дастмоначара мекунем, бӯи самбуса ба ҳамҷа омад, духовкаро ҳӯй кардан, инами ду чалара мекунем, бастай. Ёш места. Хай мо тайёр мешем, тамошобино, бо мо бошед. Агар шава съёмка мекунам туя, не ки ёвая духтари ҳоҷияй, домодам қорияй, ба хиёлам ки дина вечераш будак фатур пӯшидагӣ нест, ами сатр кардай пеш дугонош я омадай салом додай. Арӯз худаш сари омад пасуда бурд, ай пай корай, ба хиёлам ки пеши мо намедрояд, ки намедонам медрояд, намедрояд, ман хиёл мекунам намедрояд барои кору бори хонада. Саршай хай имконият дошта бошум съёмка мекунам, надошта бошум хафа нашавед. Майли тамошобино, нағзмоне. Меҳмонӣ ҳама рафтагимо, ҳама худо рафтистем. Дӯстат дорем ки самбусаҳомон паза. Ина иша нимкола сирх кардем, дига гуфтем бо ош тамом нашава то рафтани мура. Сирхакоша мегирем, худмам яча хӯрдум, сер шудам. Сирхакоша мегирем ва мекунем. Ой, сирхакоша мегирем, сафедакош дар духовка места, кӯдакҳо мехӯранд. Хуб шуш пухта. Ана хе. И ҳамсоямон меарзид. Ай, вақти мадам самбусик сделаешь. Майла уҷода? Да. Фирменный. И ҳамсоямон меарзид самбуса кунидаву. Ҳама чида. Мадина Беҳтарин ҳамсоям Эфирам тамошобино, беҳтарин, бовар кунед. Мадина гуфтум да эфир меган Рухшон хонаш рафта буд меҳмонӣ ҳавая, ахвараш мурда да акаш. Ҳо, ман хонаи ӯ ким куҷо рафта будум, барое ки ҳамин меарзидани. Ҳо, 7 километр. Ҳафтум рафтем ҳама. Ати очам мега. Не, не, вай Латифая мега. Вай Латифая. Латифаям беҳтарин инсона. Ҳамсоя мо ҳамаш подписчикон Беҳтарин. ҳамаш без исключения. Ёша мемонам тамошобино, ё сирх мешава, бо кӯдакҳо мехӯрад. Касе гиш набоша мехӯра ёша. Тамом тамошобино, мо мебуравем. Тамошобино, ина мо рафтестем қад таҷмама. Ина таҷмама, ҳа? Ҳо, ина михона мерем қарибак. Дур неста. Рекс пеш пеш. Тамошобино, мо омадем ай арсикон сар кардестем. Таҷмама. Мо худмона ғам додем, мо худмона ғам додем, самбуса пухтем. Дар иҷа се намуд самбуса буда, дугоно, дидед. Так что куҷое бире, худотона ғам нате ки ва Не боя намуди дигаш та уҷа усу биёвар хосам тарекат. Не бофтагӣ нест дар пеш меборам тарекат. Ина се намуд самса иҷа будаемо гаштем самса пухта. Зато ини ма барин нест. Собино мо туя сар мекунем айдалда. Хушбӯтон вазмин. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ба маза. Самса тамошобино самсаи сири. Ай саҳара мегум явлодои мо чошита бача. Шиштуме. خدای خداوند کریم چه مراد و مطلب که در باشم پروردگار با مراد و مطلب برسونه. Ай худаш дура кор асал. Инҷа қати хосем мегум давда ба маза, самбуса ба маза, салат ба маза. Мегум биё хоз то ош омадана пирожни хӯрем. Мегам мумкин баъди ош хӯрем, макине пеша ош хӯрем аппетитомон ҳуй шава. Ира бинед хушрӯ тофтеста тамошобино. Хосера. Барои ин қадар влогуш намебурад хӯрдани. Ба маза буда. Не, кӯша чашем. Тамошобино ҳамаша қати шумо мо якҷоя мечашем. Бисмиллоҳир тамошобино ош бо лаззата мо қати таҷма масар мекунем. Сабаби гӯшти завқаснои мосафара бида хаи соди соқезавқас ҳамсара гӯшта дида шумо. بعد با یک گازو بیام ماشین بارش کنم علی بفرارم شد علی سوز میکنم میگم برای داشت خونه تو کم سرکش دانغره روحی خود دانغره شب ما فایده نمی‌کنه پنج لگن ای دا آوردی تا خیلی گندم شام ستنام زنک درایی کنن همیشه منگیجون پیش گامو ҳама одамо тор худестиям. Ман дидум ки зарангез худеста, зарангез учбентин ҳама бана худестиям. Марам гуфтум хӯрум, да пешумда мондам, неки сер неки мехӯрм. Инами торта бридания, неки меган статьяш вазминай намебирем, неки мебираша. Мама ина ду корчаш метум анде ба кала гира бридана. Битете кордор наш. На happy birthday, happy birthday моса. Happy birthday Mehri, happy birthday Mehri. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. تمام پشیدم استورا. تجمع من آب برزدم خیمه کنم شو فهمیدم. تمام ببینم بنام پستای شد. هیچ که یازده نه ما همه یک ما یک بخدا тамошобинро вилка ма дода будам мегӯяд да куҷо кардӣ? Ош нахо ош бикунад. Нест сачоқ дидӣ? Ина торта мо мечашем. Ами тор ҳамсоя монда маҳфуз шуда. نه اسم خلوتون دوست می‌دارم جیانتون نه دوست می‌دارم خدا هم چه هم خیش تور باشه و اکی میمونی دایی ما درست شدم دیده برفای سر خسر دارم سر خسر تا بدن چین دایی سر خسر ببینی نیت دارم همین سال سر خسر نیت دارم. تجمع من دوست می‌داشتم. سایده من همینطور چرا نمی‌دونی؟ تجمع من کرم نمی‌دونم من نیوکم. حق شد تورتای بلو داره باید تجمع من زکات کنم خراب خورم. تماشا بینو. برای بلو دا پدر کروی کنم. Намешава, барои ки блюда дембл шидагия. Ҷавониша ба ёд дорам. Блюда агар тамошо кардиста бошӣ, падаркаро хоста тортои. Шоколади бадӣ маёфтем. Шоколади италиано черносливки тартиба чаштаним не ки ҷо нестада ишка. Тамошобино мумкин амива апельсина, ҳами апельсина мегим бихӯрем. Тушғавсай бойра ба коча хӯрдан дар коро. Ҳо, шарт ва зарура ира чӣ намебарӣ ку қатид. Мехӯриш корчошон куши. Коронавирус ана ма апельсина гирифтам. Короче, мара хост мега ки туро чанд кас бад нигоҳ кардиста апельсина гирифтӣ, ма гуфтам хуб кардам гирифтам. Ва як дона нестам, на дар чанд ҷо аст, дингишам ки дар кушо. Ина бая баъди апельсин навбати анор. Лаззат. خدا نگهبانتون شود، پروردگار شو عروس کوچه پیر کنه، فرزندای بر کمال و بر توفیق پروردگار هم مکتب امروز مصرف خوش اومدین. توی خونه همه مهمونو میرویم خونه دسترخوناشون ها رفتیم. اینجا کجا را کفتن در کره کوچ میری کوبه اما میترسیم که آتش ده همینجا باشه. مرد خود پیش باشه. اون هست چی میری؟ اینا توی خونه برومده تیم نمی کتا ساوز عروسه قد بس شدیده دیگه نمیبینی. مالی خصوص خب این قشقه اوس این قش ایس. ما توی خونه آمدیم، یگان گودک در خونه نیست کی در دسترخوان ما اتاکه کنه. باز ما دسترخوان ما میکشیم یه جایه تماشا میکنیم که چی باشه در اینجا. وای وای ممرم همسایم کنبختی پیشی بزرگ کده من تماشا بینا دیوخی. همسایه من زوره میگم، همسایه من زوره، شما باور نمیکنین. کنبختی پیشی بزرگ کده من اینه کنبختی جنبانی خستونه نصیب بهارده کتا کده میپوشیم تماشا بینا. و یک کلچه پیشی بزرگ مونده مونه اینه، یک پندی شکلادی پیشی بزرگ، یک تا کلچه کلان مونده همسایمون و با اینه دو تا پیروزنی و خیلی خیر رحمت همسایه ده. بهترین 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 همسایه. سالادش با مزه امیریه بد نیستش، خیلی با مزه، همش نقص. تماشا بینو اکه چیکار میکنیم؟ میگیم خدا بختیه مهریده بسیار دختری نغزه او چشم همشون همسایه شما هم همه همسایه‌مون نغزن. تماشابینا شما هم خیلی رفت آمد کنی، رفت آمد همه وقت میمونه. نغز مونه تماشابینان عزیزی دلم.